ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанал мошинои нав рӯй карда ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо навчунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад марамат сурат маълумота дар ватсап имои крамода рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. мошино аз территорияи Москва ҳастай. дар имзо навор ҳастай Opel хетчбек ҳастай ки бо нархҳои арзон, Opel Sedan ҳастай, Hyundai Sonata ваз 21015 зур, Mazda 700 азиз, хоб Nissan Murano 100 азиз ваз 2106 ҳастай ва тракторои T28 ҳастай ки трактори бо комплект чизил пулука машкати комплект ва Toyota Corolla 1 ҳастай, Toyota Fielder ҳастай ва Mercedes-ои Е-класс ҳастай ва дӯстон азиз дигар намуд мошино ҳастай ки бо нархҳои арзон ваашам қабул кардем, ҳамаша пешкаштон мекунем. ва курси имрӯза бошад 118 сомонӣ ҳастай ки навор асар мекунем. маромада то охираш тамошо кунем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биёян комфортно, мо ба шумо тавсия метиҳем пересечение границы Акаи Бегзодро. ин ака зиёда ай 10 сол ҳастай ки дар ҳамин соҳа кор мекунад. дар ҳамин соҳа яъне ки ба сарҳаду рафта одам бурда меорам. хоб шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи метро ва дигар тарафҳои Люблино омада худашон қабул мекунанд ва ба самти Қазоқистон соқу саломат бурда меоранд. нархи бурдан овардан бо маслиҳат тариқи мошинои комфортна чанд намуд мошин доранд ки ҳар рӯз рейс доранд. мошин буда дурнуш люксай. ин ҳамин мошини хучона дурнушон люксай. кондитсионери Wi-Fi дорад. хоб ду та рақама, ҳар рақамошон WhatsApp имо дорад ва рақамошон 24 соат кор мекунад. айноми канали мо ки сухан кунем бо ягон сом муомила мекунанд. ҳар рӯз рейс доранд. хоб ягон саволу иловагӣ боша, ягон маълумотшо хуён агар фаҳмидан, шумо дар ҳамин рақамошон нависед ки занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмида метиҳанд. марамат. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Mazda CX-7 ҳастай бадрон ки соли боришаш 2008 сол сӯзишвориш бензини холӣ. объем мотораш 2.3 турбоай коробкаш автоматай мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошини бадрон ай Москва Тоҷикистон бадар растамошат кардан бо ҳамира бо территорияи Екатеринбург бурдаган ози мошина. мошин ай Москва овардан растамош кардан дар Тоҷикистон бо ҳамира абрана мақсад ки Россия бурдаган вариантҳои алишам дорад. мошин ҳамаи намуд комфорта дорад, ҳуҷҷат дорад, тонировка дорад, ходовой баллон, пачка, кондитсионер ҳамаш қоидавӣ, моторш 2.3 турбо дӯстон азиз, ҳамаш қоидаи мошин, тонировка то моҳи январа. ҳуҷҷатош бошад 10 моҳа ҳастай. кондитсионер, электропакет ҳама чӣ дорад. ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Екатеринбург дӯстон азиз. нархша мегӯяд 95 000 сомон ҳастай бо муомила дорад ва ягон мошине ки дар ҳамин территорияи Екатеринбург боша мегӯяд алиша мешавад. боз худтон бо вариантона пешниҳод кардем. мошин мегӯяд 100% ходовой зур, мотор нав, баллон нав, масъала алиш кардагӣ. хай опшин мошинча мегӯяд тозаи бадаи мошин хай дар навора маълум аст. дар шаҳри Екатеринбург 95 000 сомон ҳастай. вариантҳои алиши аз ҳамин территорияи Екатеринбург боша мегӯяд мекунем. промои рақамҳои соҳибшона ки WhatsApp дорад, Россия рақамошон ва дар рақам метонем ёки занг занед дар WhatsAppшон нависем. бештари маълумотшо аз ҳамин рақамҳои азиз занг зада гирем. ва шумо дам агар ҳамхали мошини фурӯшӣ дар Россия, дар Тоҷикистон, дар куҷое ки боша барои реклама карда боша, маромад мошинаи хонаи, заминаи, квартираи мо реклама мекунем. лайкотонро фаромӯш накунед. гузорам дӯстон азиз, аз шумо хоҳиш ки навори моро то охираш тамошо кунед ва навора падилсаш кунед. мегзарем ба дим мошини фурӯшӣ. Hyundai Sonata ҳастай бадрон ки соли боришаш 2007 сол сӯзишвориш бензини холӣ. объем мотораш 2 литрай, коробкаш механикай, сайстани мошин мегӯяд сӯзай. мошин мегӯяд алиш намешавад, тоқа суми холӣ ҳолаташ мегӯяд хуб. 1 сола ҳуҷҷат дорад. баллон мегӯяд почти 80% 90%. ходовой нав кардагӣ, хоб кондитсионер, электропакет, свети сафед, 4 диска, баллон сӯзай. нархи мошина мегӯяд 50 000 мегӯем бо муомила мекунем мегӯяд камтар ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Вахшда. якумаш рақамҳои мегафон дастии 46, дуюмаш рақамҳои Россия кор мекунад ва WhatsApp доранд. 2007 сол бензини холӣ, моторш 2, сайстани мошин хуб, светои сафед. маравад кадоме ки мехарад бештари маълумотша аз тошоги мошин мегӯяд тоза кай. ва дӯстон азиз, шумо дам агар ҳамхали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои реклама кардан боша, маромад рӯй кунем, мо реклама мекунем. аз шумо хоҳиш ки лайкотонро фаромӯш накунед. гузорем ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ.
мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон ки Nissan Murano аст ки соли барои 2005 сол сӯишвориш бензини холӣ мотори 3.5 коробкаш автомат сайсани мошин баъдон тозак беҳтарин ҳолат да мошин вариантҳои алишам соз ба ягон мошини созтар бошад мага болои сумметем яъне ки вариантҳои алишӣ дора ягон мошине ки айда болотар ё ки мошини соз бошад мақсад ки замонавии солҳои навтар мошин дӯстони азиз беҳтарин ҳолат дай кондитсионер электропакет баллон пачка ҳуҷҷат ҳамаш қоидави аст бухай маълумотша мегирен мошини замонавӣ аст 2005 сола не ки бухай вариантҳои алишӣ дошта мақсад ки ягон мошини созтар боша болои сумметан алиш мекунад коробка автомат мотори 3.5 хай свет дидесен мошин краскашам тоза баллоншам пачка ҳама намуд комфорта мултирул ҳама чӣ доштае нархи мошина мега 90 000 мегем бо муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвонда якумаш рақамҳои тоҷикистон ахираш 69 мегафон дуюмаш рақамҳои Россия промой WhatsApp доранд кадометон ки алиш мекунем маърамат кадометон ки мехарем фақат одамони харидо метонен занг занем мегзарем ба чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон ки Opel Astra F дар кузифи седан соли барои 1992 аст ки сӯишвориш газ бензин мотори 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин дӯстон азиз ранг мендал ҳолаташ хуб аст мошин дӯстон азиз солона ҳуҷҷат нав кардагӣ аст 4 та баллон мегад пачка хадавои кардагӣ дискаҳои прасо салон тоза краскашам соз мошин бадрон агар солшам кӯна боша не ки мошин тоза ка мошин хеле ки дасти як одам даҳад нархи мошина мега 26 та мегем бо муомилаи хубам карда мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Истаравшон бо муомила дорад 26 та муомила хуб дорад рақамҳои вавилони соҳибшона кор мекунад ва дар рақамҳошон WhatsApp дорад мошин тоза ка мега соли кӯна не ки ранги солҳои 97 сасияния хоб маърамат шахсоне ки мехарем бо арзон мешавад муомила дорад маърамат дигар маълумотҳои пурра ва айниша аз рақамҳошон гирин ва аз шумо хоҳиш ки лайкҳоро фаромӯш накунед гузоред шумо дам агарам хали мошинои фурӯшӣ хона замин квартира чизе ки барои реклама кардан бошад маърамат дар рақамҳои 885 12 WhatsApp дорад рӯй кунем мо реклама мекунем то охираш навора тамошо кунем мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ аст ки ВАЗ 21 сайсиянӯ советский молодёжный срочно соли барои 2005 сол сӯишвориш бензини холӣ мотори 1.6 литр коробка механика сайсияни мошини бадрон чотка беҳтарин ҳолат да мошин вариантҳои алишам мега мебинем мошин ягон расход надорад баллонош мега средняй яксола ҳуҷҷат дорад хадавои 90% дӯстон азиз мошин хай самбуфери хели симошам кашидага молодёжный кадагай симои самбуфер ам хечошам кашидага метонем ки ихешам истифода барем ҳам мошинои ҳам магнитофони заводской ҳам бо самбуфери молодёжный хели басдор мондагиае хоб мошини хай краска расход надорад ҳуҷҷат дорад дӯстон азиз мошин тайёр нархи мошина мега 26 та мегем бо муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи рудаки Ленский районда промои рақамош якумаш мегафон ахираш 02 дуюмаш TCL промои кор мекунад ва WhatsApp ҳам дар рақамо доранд нархи мошин 26 та муомила дорад маратон азиз вариантҳои алиша мебинем мега маърамат занг занед мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2106 мошинои советский срочно нархи арзон соли барои 1990 сӯишвориш бензини холӣ мотори 1.3 литри простой экономни коробкаш механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор мошин яъне ки 60% на безеб на зур ҳолати средни 60% ҳуҷҷатҳои мошин бучидагиай баллон 100% хадавои 70% вариантҳои алишӣ ба ягон кияи ҷипои баландо аст ки кияи мисол ки ҷипош ҳамон хел мошини кати алиш меша болоиш маслиҳат мекунем ва сумаки нархи мошин 11 000 бо муомила дорад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Норак мошин хелае ки даст як одам да гаштаи мошин мега созае нархаш 11 000 муомила дорад дар шаҳри Норакай алиши ба ягон кияи мақсад ки ҷипош хай маълумотша мегирад дӯстон азиз рақамошон аст якумаш TCL 55 кор мекунад якумаш мегафони 55 дуюмаш рақамҳои TCL WhatsApp доранд ҳардуш кор мекунад маърамат дигар маълумотша гирем вариантҳои алиши пешкаш кунед дӯстон азиз навора то охираш тамошо кунед аз шумо хоҳиш ки лайкҳоро фаромӯш накунед навора то охираш тамошо кунед ва лайка гузоред мегзарем ба ҳафтум трактори фурӯшӣ аст баъдон ки комплектаи ҳама чизаш кати якҷоя
трактор Т28 соли барои 6 1989 суишфуриш дизел. трактор мега ҳолати хуби техникӣ да мега ҳамаш мега комплект мақсад ки пулуку чизи мақсад ки хеле кран ҳар чи дора қатиш ҳамаш якҷоя фурӯхта мешавад. дар ҳамин навор чизе ки ҳаст ҳамаша мега якҷоя мефурӯшем. хоб қарор дорад дар ноҳияи Масчоҳ якум участка мега соҳибуш нархаш мега 75 сомонӣ бо муомила дорад. ина мақсад ки хеле чизили пизили ки пулук ина хеле комбайн ҳама чи дошта дар навор чизе ки ҳаст бухтон мефаҳмед ҳамин ҳамаш якҷоя фурӯхта мешавад. нархаш 75000 бо хай муомила мешавад. промои рақамҳои соҳибшона тиселай дар рақамҳошон ватсапам дорам. маромад кадом то ки мехарем бештар маълумоти пурраша гирин 75 та мега комплекта бо ягон сум муомила мешавад ки фақат комплект фурӯхта мешавад. ҳамаш қатиш комплект дар ноҳияи Масчоҳ. маромад дигар маълумоти пурра ва аниша аз худашон гирем. дӯстон азиз шумо дам агар ҳамхали чизои фурӯшӣ ҳамхали чизои рекламакун боша маромад рӯй кунем мо реклама мекунем. фақат хоҳиш ки лайкора фаромӯш накунед гузори навора то охираш тамошо кунем. мегузарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст баъд ки Toyota Fielder аст ки дар кузуфи Caravan Universal соли 26 сол суишфуриш газ бензин мотори 1.5 литр коробка автомат мошин мега дар ҳолати хуби техникияи срочна яъне ки мошина расходша нагуфта мумкин мошин ягон расход дошта боша барои ҳамин тоқа срочна гуфта аст мошин соза хай бо маълумот чагирен. нархи мошин мега 64000 аст. мошин қарор дорад дар шаҳри Кулобда 64000 рақамошон аст. мегафон кадом то ки мехарен маълумотша гирен. дӯстон азиз фақат харидоро ва агар ягон шумо дам агар хали чизо ягон чи барои фурӯхтан боша агар хоҳем ки дар канали мо фурӯш дар мондан маромад рӯй кунед сурат маълумотша мо реклама мекунем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки Mercedes-ои класс барадорон соли 26 сол суишфуриш газ бензин мотор 3.2 литр коробка автомат мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон азиз танировкаш мега то моҳи июли 2024 мега техпаспорт бошад яки ҳуҷҷаташ бошад то декабр аст. ҳуҷҷаташ хай ҳоли бисёрай ва ҳуҷҷатҳои худаш айс худаш мақсад прастоёш кам мондага то декабрай. хоб мошин хай мумкин расход надора иша намедонам. нархи мошина мега 54000 аст. мотори 3.2 хай расходи бисёр дорад мақсад расходшо бисёртаракай диска писка намхали сайстани бо ягон маълумоти иловагӣ агар хони худтон фаҳмидан дар рақамҳои поёмдашон занг занед. фақат харидори аниқ тоқа суми холе алиш палиш намешавад мумкин расходам дошта боша. маромад дигар маълумотша гирем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla 1 аст. дӯстони азиз ки соли 26 сол суишфуриш газ бензин объём мотори 1.5 литр коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 5 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. танировкам дорад 50% танировка хай диска балоша дидестем ҳолати хуби техникаи краскашам сод аст. нархи мошин мега 61000 сомон ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбеда. мошина ки намедонам дӯстон азиз чӣ расход дорад нагуфтаи соҳибуш кадомтон агар ки харидори аниқ ки бошен агар ки мехарен рақамошон дар поини видео аст маромад бештар маълумотша гирен. ва нагуфтанам ки шумо дам агар ҳамхали мошинои майда мошинои боркаш хона замин квартира чизе ки барои реклама кардан боша маромад рӯй кунед мо реклама мекунем. лайкора фаромӯш накунед навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Opel Hatchback аст ки соли 26 суишфуриш газ бензин мотори 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега дар сурат маълума як бараш камтарак кор дошта дигар маҷбур созае. главни мотор соз коробка соз аккумулятор надора мега соҳибуш хоб балоншам ҳолати корияе инам хеле светай мошин созае. нархи мошина мега 15000 мегем бо муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе бараш камтар краска мекунем тамом дигар маҷбур созае ва я аккумулятор ба фикр мегирен. хоб ай 15000 мега муомила дорад мошин дар шаҳри Душанбе рақамошон аст дар поини видео кадом то ки мехарем маромад занг занен. ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда.